تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. салому алейкум ҷанаб азиз. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. саноат муҳаррики иқтисодиёт, тадбирҳои амалӣ дар самти саноатикунонӣ бо сурати кишвар дастовардҳо назаррасанд. тоҷикистон дар ҷодаи гузариш ба иқтисодиёти рақамӣ ҷиҳати таъмин намудани шаффофият дар муносибатҳои иқтисодиву молиявӣ гомҳои устувор мегузорад. интихобот маъракаи муҳими сиёсӣ. таъсиси 36 участкаи интихоботӣ дар 28 давлати дунё барои шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон. дар 28 давлати дунё 36 участкаи интихоботӣ таъсис дода шудааст, ки шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон метавонанд дар он овоз диҳанд. вусъати корҳои созандагӣ дар мамлакат. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ иншооти таъиноти гуногун сохта мешавад. аҷдодони мо тоҷикон аз қадим шаҳрсозу шаҳрдору шаҳриёр буданд ва ин анъана аз насл ба насл то ба имрӯз ба мерос меояд. ҷавонон ояндасози миллат. нақши ҷавонон дар пешбурди соҳаҳои ҷамъиятӣ ва муаррифии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ назаррас аст. вазъи ногувор ва масъулони ғамхор. бинои ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи деваштич кай таъмир мешавад? варзиш гарави солимист, аммо на дар шароити нигаронкунанда. ҳолати воқеии иншооти варзишӣ дар хуросон. мо мехоҳем ки ҳамин стадион обод шавад, ҷои 6 обод шавад. шарҳи ин ва дигар мавзӯъҳои мубрам дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. 24 феврали соли 2025 бо ташаббуси ҷониби Русия суҳбати телефонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин сурат гирифт. сарони ду давлат ҷараёни иҷрои тавофуқҳоеро ки дар пайи сафари президенти Тоҷикистон ба Русия рӯзи 24 декабри соли 2024 ҳосил шуда буд, дар бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ, энергетика, амниятӣ ва иҷтимоию фарҳангӣ баррасӣ намуданд. ҳамчунин вазъ ва дурнамои равобити байнидавлатии ду кишвар ки бар принсипҳои шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ асос ёфтанд мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар ин замина сарони давлатҳо механизми муқарраршудаи ҳамкории сохторҳои дахлдори ҷонибҳоро барои ҳалли вазифаҳои гузошташуда аз ҷумла дар доираи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Русия оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ таъкид карданд. ҷонибҳо доир ба масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва масъалаҳои таъмини амнияти минтақавӣ низ табодули афкор намуданд. суҳбат дар фазои анъанавӣ, дӯстона ва гарму самимӣ ҷараён гирифт. мавзӯи дигар аз нав интихоб гардидани муҳтарам Рустами Эмомалӣ президенти футболи Тоҷикистон дар конгресси навбатии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ ба маснади президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ рӯйдоди тарихӣ ба ҳисоб меравад. яъне ин исботи он буд ки муҳтарам Рустами Эмомалӣ давоми солҳои роҳбарӣ тавонистанд дар рушд ва оммавияти футбол дар Осиёи марказӣ махсусан байни наврасону ҷавонон такони ҷиддӣ бахшанд ва дар рушди ин намуди варзиш саҳми босазо гузоранд. ҳанӯз моҳи майи соли 2023 дар конгресси 8-уми Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳоди дархости муштарак барои баргузории ҷоми Осиёро изҳор намуда буданд ва инак се кишвари минтақа Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон барои мизбонии ҷоми Осиё 2031 пешниҳоди муштарак ирсол карданд ки ин саҳифаи наве дар таърихи футболи Осиёи марказӣ ба шумор меравад.
аз соли 2019 инҷониб раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҳайси президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ фаъолият доранд ва ин созмон тӯли 10 сол рисолати худро ҳамчун ниҳоди пешбарандаи футбол дар Осиёи марказӣ иҷро намуда рушди бесобиқаи варзиши рақами 1 сайёраро дар кишварҳои узви ассотсиатсия таъмин менамояд. Дигар бора интихоб шудани Рустами Эмомалӣ ба симати президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ Тоҷикистон ҳамчун кишвари амну осуда дар олам муаррифӣ гардида нуфузу эътибори байналмилалӣ доштани мамлакати моро ҳамчун як давлати рушдёбандаи футбол дар арсаи байналмилалӣ бозгӯ менамояд. Ҳанӯз 2 майи соли 2023 дар конгресси навбатии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳузури раисони Федератсияи байналмилалии футбол ва Конфедератсияи футболи Осиё муждае барои ҷомеаи футболи кишварҳои Осиёи марказӣ расон, ки он аз ҷониби роҳбари Конфедератсияи футболи Осиё ва коршиносон пуштибонӣ ёфт. аз фурсати муносиб истифода бурда мехостам дархости якҷояи давлатҳои Осиёи марказиро ҷиҳати баргузор намудани чемпионати Осиё дар соли 2031 ё 2035 иброз намоям. бовар дорам, ки чорабиниҳои мазкур барои рушди минбаъдаи соҳа заминаи мусоид фароҳам оварда дар таърихи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ саҳифаи наверо оғоз мебахшад. ин пешниҳоди муҳтарам Рустами Эмомалиро президенти Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа дастгирӣ намуда чунин иброз дошт: ин минтақа сазовори баргузории чемпионати Осиё байни тимҳои миллӣ мебошад ва ҳамакнун 24 феврали соли 2025 Тоҷикистон дар баробари ҷумҳуриҳои Узбекистон ва Қирғизистон барои қабули мизбонии ҷоми Осиё 2031 талош хоҳад кард. Федератсияҳои футболи се кишвари Осиёи марказӣ ба қароре омаданд, ки барои мизбонии мусобиқоти қаҳрамонии Осиё дархости муштарак ирсол кунанд. Ёдовар мешавем, ки ҷоми Осиё ҳеҷ гоҳ дар Осиёи марказӣ баргузор нашудааст. пешниҳоди дархости якҷоя барои мизбонии чемпионати Осиё як қадами устувор дар роҳи рушди футболи минтақаи мост. ҳукумати мамлакат бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ ва тақвият бахшидани иқтидори истеҳсоли ҷумҳурӣ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамояд. дар доираи ҳадафи 4 стратегии саноати кунонӣ бо суръати кишвар дар 5 соли охир ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатии кишвар аз 27 миллиард ба 53 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки қариб 2 баробар зиёд мебошад. шарҳи Зоир Наслозода. Тоҷикистон дар ҷодаи гузариш ба иқтисодиёти рақамӣ ҷиҳати таъмин намудани шаффофият дар муносибатҳои иқтисодиву молиявӣ гомҳои устувор мегузорад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ дар бораи самтҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд, ки солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. ин иқдоми наҷиб ва бузурги пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои омода намудани кадрҳои баландихтисоси соҳаи технологияи иқтисоди рақамӣ ва таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодӣ заминаи мусоид мегузорад. истиқлолият барои пешрафти тамоми соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва сиёсии кишвар шароити мусоидро фароҳам овардааст. Тоҷикистон дар ҷодаи гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ҷиҳати таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодиву молиявӣ қадамҳои устувор гузошта, дар 5-солаи минбаъда ҷиҳати пешбурди иқтисоди рақамӣ ба самтҳои такмили фаврии заминаҳои ҳуқуқӣ ва қабули санадҳои дахлдор дар самти гузариш ба иқтисоди рақамӣ то ба шабакаи 5G инкишоф додани инфрасохтори рақамӣ, рушди марказҳои коркарди маълумот, таъсиси махзани мукаммали миллии маълумот, рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ ва ташкили махзани ягонаи хизматрасониҳои давлатӣ, рушди сармояи инсонӣ бо роҳи омӯзиш ва бозомӯзии кадрҳо доир ба технологияи иттилоотӣ дар дохил ва хориҷи кишвар ва баланд бардоштани маърифати истифодаи технологияҳои рақамӣ, истифодаи васеи
зеҳни сунъӣ дар пешниҳоди хизматрасониҳо ва низоми ба қайдгирии давлатӣ андешидани чораҳо дар самти таъмин намудани амнияти киберии махзанҳои маълумот, ташаккул додани соҳибкории рақамӣ ва рушди савдои электронӣ диққати аввалин дараҷа медиҳад. имрӯз баҳри эълон гардидани солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки солҳои 2025-2030-ро дар бар мегирад, ин як гузариш ба рушди бемайлони электронии давлати азизи мо мебошад ки дар ин росто ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад тамоми хизматрасониҳои давлатиро ба шакли электронӣ гузаронад ва инноватсия навгонӣ дар рушди иқтисодиёти миллӣ дар он дида мешавад ки мо метавонем дар муҳлати муайян гардида он ҳама шароит ва факту рақамҳое ки дар иқтисодиёти миллӣ мешавад чӣ аз рӯи содирот ва воридот нигаронида шуда онҳо ба таври электронӣ сабт гардида ва дар ҷаҳони муосир онҳо яке аз зинаҳои асосии иқтисодиёти миллии мамлакатро нишон медиҳанд. ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд ки солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. Дар ин раванд муҳайё кардани шароити беҳтарин барои тарбияи кадрҳо, пешниҳод намудани имтиёзҳои гуногун, ҳавасмандгардонии мутахассисони самти технологияҳои иттилоотӣ ва бозомӯзӣ дар муассисаҳои пешқадами хориҷӣ зарур дониста мешавад. дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба омодасозии мутахассисони варзида барои соҳаи тиб таваҷҷӯҳи хос равона гардидааст. Дар ин замина омӯзгорону донишҷӯёни факултаи тиббии донишгоҳ бо синфхонаҳои муосиру муҷаҳҳаз бо лавозимоти таълимӣ таъмин шуданд. Зафар Қаюмзода гузориш медиҳад. бунёди ҷомеаи солиму бомаърифат аз ҳифзу таъмини саломатии ҳар фард вобаста мебошад. Танҳо насле аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва маънавӣ солим метавонад бунёдгузори ҷомеаи пешрафта бошад. бо талошҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тандурустии мамлакат рушд намуда ба дастовардҳои назаррас ноил мегардад. дар ин замина дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон факултети тиббӣ таъсис ёфта дар самти омодасозии мутахассисони варзида барои соҳаи тиб фаъолияти самарабахш дорад. ҷиҳати боз ҳам баланд бардоштани сифати таълим ва тайёр намудани мутахассисони касбӣ бо иштироки раёсати донишгоҳ, ҳуҷраҳои корӣ ва синфхонаҳои нави таълимии кафедраи анатомияи одами факултети тиббӣ бо шароити муосир ба истифода дода шуд. дар расми ифтитоҳи синфхонаҳои нав намояндаи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, вазорати маориф ва илм, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, раёсати донишгоҳ ва омӯзгорону донишҷӯён иштирок доштанд. иштирокдорон нахуст бо дастовардҳои илмию таълимии мутахассисони соҳаи тибби донишгоҳи миллии Тоҷикистон шинос шуданд. ифтитоҳи ҳуҷраҳои муосири корӣ ва синфхонаҳои нави таълимии кафедраи анатомияи одам дар татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат баҳри ҳифзи солимии шаҳрвандон заминаи мусоид фароҳам меорад. кафедраи анатомияи одам соли 2021 таъсис ёфта бо тадбирандешиҳои раёсати донишгоҳ кормандони он акнун бо ҳуҷраҳои муосири корӣ ва синфхонаҳои муҷаҳҳаз таъмин шуданд. сипоси худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. зеро бунёди чунин таълимгоҳ рӯҳияи мо ҷавононро нисбат ба дониш боз ҳам зиёдтар мегардонад. мо ҷавонон дар оянда кӯшиш менамоем ва сарбаландона ваъда медиҳем ки дониши худро сайқал дода барои ободии ватанамон ҳисса гузорем. кафедраи анатомияи одам дорои ҳуҷраҳои муосири корӣ, 6 синфхона барои машғулиятҳои амалӣ, 1 озмоишгоҳи анатомӣ, ташреҳхона, 1 озмоишгоҳи анатомӣ, 1 толори лексионӣ, асбобҳои аёнӣ, мулияшҳо, баннерҳои тахассусӣ мебошад. синфхонаҳо баъд аз таъмиру тармим ва бо таҷҳизоти лозима муҷаҳҳаз ба истифода дода шуданд. ин тадбир дар тарбияи кадрҳои ихтисосманд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон мусоидат хоҳад кард. дар ин замина баъзаи илмиву таълимии ихтисосҳои тиббии донишгоҳи миллии Тоҷикистон то рафт беҳтар гашта истодааст. шароит ва таҷҳизоти нав имкон медиҳад ки донишҷӯён ихтисосҳои марбутаро дар асоси амалия хуб аз худ намоянд ва оянда дар истеҳсолот ин донишҳоро ба кор баранд. дар кафедра 1 нафар дастсент, 1 нафар номзади илми тиб, 1 нафар муаллими
калон ва 2 нафар ассистент аз фани анатомияи одам дар ихтисосҳои кори табобатӣ, кори тибби ташхисӣ, дандонпизишкӣ, педиатрия ва кори тибби биологӣ дарс мегӯянд. Дар факултати тиббии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон аз рӯи 4 ихтисос донишҷӯён ба таълим фаро гирифта шудаанд: кори табобатӣ, кори тибби ташхисӣ, дандонпизишкӣ ва педиатрия. фахр аз он дорам ки дар яке аз пешсафтарин муассисаҳои таълимӣ таҳсил мекунам, ки дар он анъана ва дастовардҳои навтарини илм барои омода намудани мутахассисони баландихтисос муттаҳид шуданд. Факултаи тиббӣ мо на танҳо ҷойи барои таҳсил, балки як муҳити пурраи дониш, тадқиқот ва таҷрибаи амалист ва ҳамчунин ба мо имкониятҳои васеъ барои тадқиқоти илмӣ, иштирок дар конферансҳои байналмилалӣ, мубодилаи таҷриба ба мутахассисони пешрафтаи соҳаи тибро фароҳам меорад. шароити муосири таълим дар донишгоҳ таваҷҷӯҳи шаҳрвандони хориҷиро низ ҷалб намудааст. Дар соли таҳсили 2024-2025 беш аз 80 нафар шаҳрванди ҷумҳурии Ҳиндустон ба ихтисоси кори табобатии факултати тиббӣ қабул шуда имрӯз таҳсили худро идома дода истодаанд. таълим осонтар мешавад. донишҷӯ аз курси дуюм, яъне ки вақте ки омӯхт анатомия вай тайёр шуда ба пешмо меояд. вақте ки анатомия донист, кори мо осон мешавад, яъне ки ҳамон дарстии мо ҳам осон мешавад, барои ин ки донишҷӯ тайёр аст. солҳои кушодашавии ҳамин факултет то ҳозир бисёр дигаргунаҳо ҳаст. кафедрамо дар ҷоҳои танг дар як ҷойгир буд. ҳозир ба ҳамаи чизҳои ҳозиразамо муҷаҳҳаз ҳастанд, яъне ки утоқҳои бофароғ ҳастанд. барои ҳамон мо азбаски таҷҳизотҳои хубе ба даст овардем, барои мо бисёр муваффақияти калон шуд. донишгоҳи Миллии Тоҷикистон аз соли таҳсили 2025-2026 ба зинаи ординатураи клиникӣ дар самти тиб аз рӯи 18 ихтисос довталабонро қабул менамояд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Балҷивон бунёди 257 иншоот ба нақша гирифта шудааст. Дар заминаи мукаммалсозии инфрасохтори деҳот дар ноҳияи мазкур тибқи нақша мавриди истифода қарор додани 22 иншооти соҳаи тандурустӣ пешбинӣ шудааст. таваҷҷӯҳ намоед. сокинони ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон бо мақсади истиқболи сазовор аз ҷашни милливу муқаддас 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ҳамаҷониба омодагӣ гирифта дар самти ободониву бунёдкориҳо иқдомҳои шоистаро амалӣ карда истодаанд. Ба ин муносибат дар ноҳия бунёди 257 иншоот ба нақша гирифта шуда, корҳои сохтмонӣ дар маҳалли иншооти сохташаванда мароми тоза касб намуда, марҳила ба марҳила бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. Дар ин замина муассисаҳои гуногуни тандурустӣ, беморхонаҳо ва бунгоҳҳои тиббӣ дар ҷамоатҳои деҳоти дурдаст ноҳия низ дар назар дошта шуда, дар ин самт корҳо ҷараён доранд. аз ҷумлаи иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия 22 иншоот марбут ба соҳаи тандурустӣ буда, иқдоми мазкур баҳри рушди ин соҳа ва таъмини шароити мусоиди фаъолият ва хизматрасониҳои сифатнок ба аҳолӣ равона гардидааст. ин навбат дар деҳаи дурдасти ялдижи ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳия бинои бунгоҳи тиббии навбунёд мавриди истифода қарор дода шуд. дар расми ифтитоҳи иншоот роҳбарияти ноҳия, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, кормандони соҳаи тандурустӣ ва сокинони маҳаллӣ иштирок намуданд. иншооти мазкур дар масоҳати 100 метри мураббаъ бунёд гардида аз 3 ҳуҷраи хизматрасонӣ ва 1 утоқи мудир иборат мебошад. дар бунгоҳи тиббӣ 5 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ шуда, ба 93 нафар аҳолии деҳа пайваста хизматрасонӣ мекунанд. иншооти ифтитоҳ гардида бо маблағгузории буҷети ҷумҳуриявӣ тавассути шуъбаи сохтмонҳои асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон сохта шуда, дорои тамоми шароити муосири замонавӣ мебошад. корҳои пудратиро мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фарзин анҷом додаанд. акнун бо ифтитоҳи иншооти мазкур танқисии сокинон аз надоштани бунгоҳи тиббӣ бартараф гардид. боиси қайд аст ки дар ноҳия ин аввалин иншооте мебошад ки таъмини равшаннамоӣ ва фаъолнокии дастгоҳҳои тиббии муассиса дар баробари пайваст будан бо хати барқ ҳамзамон тавассути дастгоҳи барқдиҳандаи офтобӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. барои дар фасли зимистон бо гармӣ таъмин намудани ҳуҷраҳо бино бо системаи махсуси гармидиҳӣ пайваст мебошад. сабзу хӯрамгардонии атрофи муассиса низ таъмин гардидааст. сокинон ифтитоҳи чунин бинои замонавиро аз рушду пешрафти соҳаи тандурустӣ ва боз ҳам беҳтаршавии сатҳи некӯаҳволии мардум дониста, ин дастоварди навбатиро ки дар заминаи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои ҳамешагии роҳбари давлат муяссар гардидааст, бо ифтихор ва изҳори қаноатмандӣ пазируфтанд. боиси ифтихор ва шодмонӣ бузурги мо сокинони ноҳияи Балҷувон аст ки дар арафа ва таҷлили бузургтарин ҷашни давлатдории 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар дурдасттарин
деҳаҳои ноҳияи балҷувон иншоотҳои наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. аз ҷумла имрӯз дар деҳаи ялдижи ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳия бинои наву замонавии бунгоҳи тиббӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳамзамон дар шафати бунгоҳи тиббӣ барои сокинони деҳа сохтмони бинои муассисаи таълимии ноҳия бо назардошти фароҳам сохтани шароити муосири таълим барои муҳассилин ҷараён дорад. тибқи иттилоъ сохтмони муассисаи таълимии мазкур дар ояндаи наздик ба анҷом расида ҳамчун дастоварди навбатӣ дар соҳаи маорифи ноҳия барои сокинони деҳоти дурдаст хизмат мерасонад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи балҷувон, ахбор. дар вилояти суғ нақшаи бунёди иншоот бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 73% иҷро гардид. давоми солҳои 2022-2024 аз 12000 иншооти ба нақша гирифта шуда 8755 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. бо бунёди иншооти таъиноти гуногун симои шаҳру ноҳияҳои вилоят ба таври назаррас тағйир ёфта, сатҳи зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд раванди созандагию бунёдкорӣ тақвият ёфта бо маблағгузории ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва саҳмгузории соҳибкорону аҳолӣ сохтмони зиёда аз 12000 иншооти таъиноти гуногун амалӣ хоҳад шуд. аз соли 2022 инҷониб дар натиҷаи тадбирандешиҳои саривақтии ҷиҳати амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ наздики 9000 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, инчунин дар ин давра ба сохтмони садҳо бинои дигар асос гузошта шуд ва имрӯзҳо дар аксари он корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. танҳо соли гузашта дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо фармоиши идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд 120 иншоот сохта шуд, ки бино ба маълумоти масъулин харҷи он 250 миллион сомониро ташкил медиҳад. имрӯзҳо дар дурдасттарин деҳоти вилоят сохтмони мактабу кӯдакистонҳо, бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои саломатӣ, қасру кохҳои фарҳанг, бозору марказҳои муосири савдою тиҷорат, ҳаммому кошонаҳои ҳусн ва дигар марказҳои хизматрасонии муосир идома дорад ва баробари мақомоти давлатӣ саҳми соҳибкорон ва аҳолӣ дар раванди созандагиҳо назаррас аст. соли гузашта дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо сохта ба истифода додани иншооти нави соҳаи маориф, аз ҷумла мактабу кӯдакистонҳо ва синфхонаҳои иловагӣ, шароит ва имконияти таълиму тарбия беҳтар гардид. имсол бошад дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бунёди 40 кӯдакистон ва 60 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ба нақша гирифта шудааст. аз ин нишондод 51 бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 6 кӯдакистон бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят сохта мешавад. соли равон бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят дар шаҳраки Сайҳун сохтмони бинои муассисаи таълимӣ барои 320 хонанда дар як баст оғоз гардид. бинои мактаб сеошона буда бояд соли 2026 ба истифода дода шавад. сохтмони бинои маъмурии муассисаи давлатии нигаҳдории иншооти сохташавандаи шаҳрак бошад, соли равон ба итмом мерасад, ки ин иншоот ҳам бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят қомат афрохтааст. бинои маъмурӣ аз таххона ва ду ошона иборат буда, дар инҷо 10 утоқи корӣ барои кормандони муассиса шароити корӣ муҳайё карда шуда истодааст. дар шаҳрак бояд тибқи нақша 25 адад кӯдакистон ва 17 адад мактабҳои миёна сохта ба истифода дода шавад ва шаҳрак барои 250000 аҳолӣ пешбинӣ карда шудааст. лекин айни ҳол дар шаҳрак 70 хоҷагӣ зиндагӣ доранд. имрӯз аллакай мо бунёди аввали мактабро сар кардем. бинои иловагии факултаи чоруми академияи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд низ бо фармоиши идораи сохтмони асосӣ сохта шуда аз 6 ошиёна иборат аст. бино бо назардошти хобгоҳ барои 200 нафар, ошхона ва маҷлисгоҳ бо фарогирии 500 ҷои нишаст сохта мешавад. имрӯзҳо корҳои бунёдӣ аз ҷониби 5 ширкати сохтмонӣ амалӣ гардида, дар назар аст ки ин бинои нави таълимии соли равон ба истифода дода шавад. дар маҷмӯъ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар вилояти Суғд бо фармоиши идораи сохтмони асосӣ бештар аз 600 иншоот бунёд карда мешавад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. дар ноҳияи Ёвон ба муносибати истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз 561 иншооти бунёдшаванда то имрӯз тибқи нақша 227 иншоот мавриди истифода қарор дода шуд. таваҷҷӯҳ намоед.
таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли ватан марҳилаи нави созандагӣ ва бунёдкорӣ ва рушди бемайлони тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат ба ҳисоб меравад. зеро пойдории истиқлолу таҳкими ваҳдату ягонагӣ ва ташаббусу раҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинонро ба саҳм гузоштанд дар раванди босуботи корҳои ободонӣ ҳавасманд гардонидааст. саҳм гузоштан дар ободонӣ ва рушди ватан масъулият ва қарзи шаҳрвандиву фарзандии ҳар яки мо ба ҳисоб меравад. зеро аҷдодони мо тоҷикон аз қадим шаҳрсозу шаҳрдору шаҳриёр буданд ва ин анъана аз насл ба насл то ба имрӯз ба мерос меояд. дар замони нав бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои сохтмонӣ ва бунёдкориву созандагӣ дар тамоми гӯшаву канори мамлакат авҷи тоза дошта, бунёди ҳазорҳо иншооти гуногун таъйинот барои ба талаботи замон ҷавобгӯ гардидани сатҳу сифати кор ва рӯзгори сокинони мамлакат мусоидат карда истодааст. аз он ҷумла дар ҳудуди ноҳияи Ёвон низ сокинону соҳибкорон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ таъмиру азнавсозӣ ва бунёди беш аз 560 иншоотро ба нақша гирифта то ба имрӯз аллакай 227 адади онро сохта мавриди истифода қарор доданд ва чӣ гуна мушоҳида мегардад, дар иншооти дигари ҷашнӣ корҳои сохтмонӣ бо авҷу мароми тоза идома дорад. вобаста ба талаботи замон ва рушди бинокорӣ дар доираи нақшаи генералии ҷамоати шаҳраки Ёвон, соҳибкорони ноҳия бештар ба бунёди иншооти баландошиёна бо дар назардошти ҷойгир намудани марказҳои савдову хизматрасонӣ дар ошиёнаҳои поёнӣ таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд ва ин раванд дар боз ҳам зебову назаррабо гардидани маркази ноҳия мусоидат карда, ҳамзамон дастрасии сокинонро ба манзили зист бештар менамояд. имрӯзҳо дар ноҳияи Ёвон якчанд корхонаҳое ҳастанд ки барои сохтмони манзилҳои истиқоматии бисёрошона кор карда истоданд. мо дар табиати нуҳуми ҳамин блоки А истодем ва дар ин ҷо корҳои арбобтобандӣ ба атмом расонда шуда, чӣ хеле ки мебинем корҳои бетонгирӣ рафта истодааст. корҳо аз рӯи стандартҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон идома дода шуда истодааст. ба иттилои масъулин татбиқи чунин ҳадафҳои созанда ба пуррагӣ барои рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии мамлакат ва таъмини зиндагии шоистаи сокинон равона гардида, аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Ёвон соли 2022 49 адад, соли 2023 85 ва соли 2024 91 иншооти гуногун таъйинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. имрӯзҳо бо мусоид гардидани мавсим гурӯҳҳои кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон дар ҷамоати шаҳраку деҳот миёни сокинону соҳибкорон корҳои тарғиботиву фаҳмонидадиҳӣ гузаронида раванди корҳои созандагиро вусъат мебахшанд. дар ҷамоати деҳоти Ҳасан Ҳусейнов сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ва он нафароне ки мақсади сафари ҳаҷро доштанд аз худ ташаббускорӣ нишон дода, дар радифи дигар иқдомҳои созандагӣ соҳили селроҳаи ҳудуди деҳаи Тутакро мустаҳкам намуда, як пули мошингузар низ бунёд карда истоданд. имрӯзҳо дар ҳама гӯшаи канори диёрамон, хусусан дар ҷамоати деҳоти ба номи Ҳасан Ҳусейнов, дар ҳамаи деҳаҳош корҳои ободонии созандагӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ва саҳми соҳибкорон ва саҳми сокинони дар селроҳаҳо соҳил мустаҳкамкунӣ ва як пули мошингузар ки барои син хоҷагӣ ёрдам мекунад рехта истоданд. иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ дар ноҳияи Ёвон аз бинову синфхонаҳои иловагӣ, муассисаҳои томактабӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, корхонаҳои хурди коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, сардхонаву амборҳо барои нигаҳдории молу маҳсулоти кишоварзӣ ҷиҳати таъмини талаботи бозор дар ҳама фаслҳои сол, толору майдончаҳои варзишӣ, таъмиру навсозии роҳҳои мошингард, таъмини деҳаҳои эҳтиёҷдошта бо оби нӯшокӣ ва полезӣ, чароғонкунии кӯчаҳо, марказҳои хизматрасонии бонкӣ дар деҳаҳои дурдаст ва дигар амалҳои марбут ба таъмини рушди маҳал иборат мебошанд. исмоил соҳибназарён, мусои Нурмуҳаммад, Давлати Файзулло, ноҳияи Ёвон, Ахбор.
дар деҳаи олимободи ҷамоати деҳоти работи шаҳри турсунзода бунгоҳи тиббӣ иборат аз 4 ҳуҷраи кӯрӣ ба истифода дода шуд. ҳоло сохтмони 58 синфхонаи иловагӣ дар назди 4 муассисаи таълимӣ ва азнавсозии роҳҳои деҳот дар ин ҷамоат идома доранд. гузориш дар ин хусус. сокинони деҳаи олимободи ҷамоати деҳоти работи шаҳри турсунзода соҳиби бунгоҳи тиббии замонавӣ шуданд. ин муассисаи тиббӣ аз 4 ҳуҷраи корӣ иборат буда дар муддати 6 моҳ сохта мавриди истифода қарор гирифт. бино бо саҳми сокинон ва мақомоти маҳаллӣ қомат афрохта бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошад. акнун табибон бо истифода аз шароити хуби фароҳам гардида хизматрасонии тиббиро барои 1300 нафар сокинони ин деҳа дар сатҳи зарурӣ ба роҳ хоҳанд монд. аз он хурсандем ки дар деҳаи олимобод ин гуна бунгоҳи тиббӣ кушода шуд, бо шароити замонавӣ сохта шудааст. мо аз ин имкониятҳо истифода бурда кӯшиш мекунем ки хизматрасониро бо сатҳи баланд ба роҳ монем. дар идомаи корҳои ободонӣ бошандагони деҳаи олимобод тасмим гирифтанд ки дар назди муассисаи таълимӣ 8 синфхонаи иловагӣ бо фароҳам овардани имкониятҳои замонавӣ барои фарзандонашон бунёд намоянд. сокинони деҳаи ширкенд низ сарҷам шуда дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 ба сохтмони бинои нави таълимӣ иборат аз 16 синфхона оғоз намуданд. ин иқдомро аҳолии деҳа дастҷамъона рӯи кор гирифта азм доранд то биноро дар фурсати кӯтоҳ ва ба талаботи замонавӣ ҷавобгӯ бунёд намуда мавриди истифода қарор диҳанд. сохтмони мактаби наву замонавии дуошона дар деҳаи асбоб ки иборат аз 24 синфхона дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 66 идома дорад, баъди ба истифода додан метавонад ба ҳалли мушкилоти норасоии ҷойи нишасти хонандагон ва беҳтар намудани сатҳу сифати таълим дар ин мавзеъ саҳми муносиб гузорад. ҳоло корҳои сохтмонӣ дар болопӯши бино ҷараён дорад. ҷамоати деҳоти работ асосан деҳои дурдасттарин ба ҳисоб меравад. ин ҳамаи иншоотое ки ба нақша гирифта шуданд бо саҳми сокинон ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри турсунзода ба роҳ монда шудааст. дар соли 2024 зиёда аз 23 километр роҳҳои ҳудуди деҳот пурра асфалтпӯш бетонпӯш карда шуд. мардуми ҳудуди ҷамоати деҳоти работ зери сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ камари ҳиммат бастанд. якҷо ҳама аз як гиребон сар бароварда чунин корҳои ободониро дар оянда низ идома медиҳанд. аз навсозии роҳҳои маҳаллӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти работи шаҳри турсунзода бо саҳми сокинону соҳибкорони хайрхоҳ ба ҳукми анъана даромадааст. соли 2024 дар ҳудуди ҷамоат 12,8 километр роҳ бетонпӯш ва 11,3 километр асфалтпӯшт карда шуданд. ҳоло корҳои аз навсозии роҳҳо дар деҳаҳои қипчоқ ва савлӣ идома дошта, сокинон тариқи ҳашари дастҷамъона ба бетонпӯшкунии роҳҳои байнидеҳавӣ машғул мебошанд. чунин корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар деҳоти шаҳри турсунзода ҷиҳати беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии сокинон ва фароҳам овардани шароити хубу созгор баҳри пешрафти як гӯшаи ватани азиз равона карда шудааст. 70% аҳолии тоҷикистонро шахсони то 30 сола, яъне ҷавонон ташкил медиҳанд. иштироки фаъоли ин қишри созандаи ҷомеа имрӯз дар пешбурди ҳаёти ҷамъиятӣ баръало мушоҳида шуда, онҳо бо ғояҳои созанда ва иқдомҳои нав ба нав дар шоиста муаррифӣ гардидани тоҷикистони соҳиби истиқлол дар арсаи байналмилалӣ саҳм мегузоранд. гузориши ҳамкорони мо. ҷавонон такягоҳи воқеӣ, умед ва ифтихори ҷомеа ва давлати тоҷикистон ба шумор мераванд. маҳз ба ҳамин хотир аз оғози солҳои соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати муҳайё намудани шароити мусоити зисту зиндагонӣ, илмомӯзӣ, ҷисману рӯҳан солим ба воя расидани ин қишри фаъоли ҷомеа тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ карда мешаванд. фаъолияти ҷавонон дар тамоми соҳаҳо, аз ҷумла дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ва дар рушди иқтисоди миллӣ имрӯз назаррас буда, онҳо бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакат ғояҳои созанда пешниҳод намуда, бо дастгирии роҳбарияти давлат онҳоро дар амал татбиқ намуда истодаанд. ҷиҳати мутобиқ ба талаботи замон ба роҳ мондани таълим ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани насли наврасу ҷавон дар мамлакат муосиртарин шароиту имконот фароҳам оварда шудааст. муассисаҳои нави таълимӣ аз қабили муассисаҳои таълимии типи нав ки дар онҳо мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ дарс ҷараён мегиранд, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба истифода дода шуда, дар онҳо омӯзгорони соҳибтаҷриба ҷалб гардиданд ва ин омил барои рушди зеҳнии ҷавонону наврасон замина фароҳам овардааст. таъсиси квотаи президентӣ аз ҷумлаи иқдомҳои ояндабинонаи пешвои миллат ба ҳисоб меравад.
аз соли 1997 то имрӯз наздик ба 25 000 ҷавонони фаъол тариқи квотаи президентӣ муассисаҳои олии касбии ҷумҳуриро хатм намуда дар соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа фаъолияти босамар доранд. дар баробари дигар ғамхориҳои сарвари давлат нисбат ба ҷавонону наврасон таъсиси стипендияи президентиро ёдовар шудан лозим аст ки натиҷаҳои назаррасро ба бор овардааст. ҳамасола баргузор гардидани озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман ва илм фуруғи маърифат ба рушди зеҳнии кӯдакону наврасон, ҷавонон ва дар маҷмӯъ аҳли ҷомеа инчунин омӯзиш ва гиромидошти арзишҳои миллию давлатӣ, тақвияти хештаншиносиву худогоҳии миллӣ мусоидат намуда аз шумори иқдомҳои наҷибу дурбинонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгириву ҳавасмандгардонии ҷавонону наврасон мебошад. роҳандозии ин озмунҳо ҳамчун намунаи волои дастгириву ғамхории роҳбарияти давлат ба хотири ҷалби наврасону ҷавонон ба китобу китобхонӣ, омӯзиши таъриху фарҳанги миллат, гиромидошти арзишҳои ниёгон, тавсеяи навоварию ихтироъкорӣ ва дарёфти беҳтарин истеъдодҳои ҷавону наврас натиҷаи самарабахш ба бор овард. давоми 6 соли охир аз байни иштирокчиёни ин озмунҳо шумораи зиёди ҷавонони соҳибилму бомаърифат бо истеъдоду навовар муаррифӣ гардиданд ва хатмкунандаҳое ки дар даври ҷамъбастии озмунҳо ғолиб омаданд ройгон ба ихтисосҳои интихоб намудаашон дар донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат дохил шуда таҳсилро идома дода истодаанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баромадҳои худ таъкид намуданд ки насли замони истиқлол аз наслҳои пешина бо савияи илму дониш, маърифату ҷаҳонбинӣ, сатҳи тафаккур ва одобу ахлоқ фарқи куллӣ доранд ки ин ҳама боиси ифтихор мебошад. ин нукта шаҳодати боварии сарвари давлат ба нерӯву тавони ҷавонон мебошад. иштироки фаъоли ҷавонон дар пешбурди ҳаёти ҷамъиятӣ имрӯз баръало мушоҳида мешавад. ин хишри созандаву бунёдкор бо ифтихор аз гузаштаи шарафманди хеш ва гиромидошти арзишҳои деринаи ниёгон ба давлату миллат содиқ мебошанд. ҳимояи марзу буми ватанро қарди фарзандии хеш дониста илмҳои замонаро дар сатҳи баланд меомӯзанд ва пайрави воқеии пешвои миллат будани худро собит намуда истодаанд. ҷавонони тоҷик ҳамчун ояндаи давлату миллат, қувваи пешбарандаи ҷомеа ва захираи стратегии давлату ҳукумати мамлакат дорои ҳисси баланди миллӣ ва эҳсоси гарми ватандӯстиву ватанпарварӣ мебошанд ва дар оянда низ ба ватану миллати худ содиқ мемонанд. дар ноҳияи варзоб бо мақсади беҳсозии сатҳу сифати таълиму тарбия ва фароҳам сохтани шароити хуби таҳсил барои хонандагон тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. натиҷа ҳамин аст ки солҳои охир хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. гузориш дар ин хусус. тарбияи дурусти насли ҷавони кишвар ва таъмини шароити хуби таҳсил ба онҳо яке аз ҳадафҳои меҳварист ки дар ин самт дар муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи варзоб бо иштироки хонандагон чорабиниҳои гуногун пайваста доир карда мешавад. ин навбат дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи варзоб доир ба натиҷаҳои фаъолияту ҳадафҳои созмони хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Исмоили Сомонӣ ҳамоиш доир шуд ки дар он хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи варзоб иштирок намуданд. пайваста кӯшиш менамоем ки хонандагонро дар ҳамаи самтҳо омода сохта асос як шахси ватандӯст, ватанпарвар ва ҷонисори ватан омода созем. тарбияи дурусти хонандагон ва дар рӯҳияи хештаншиносӣ ба камол расонидани онҳо инчунин фароҳам сохтани шароити хуби таълим, омӯзиш ва эҳтироми таъриху фарҳанги милливу башарӣ, арзгузорӣ ва ҳифзи арзишҳои истиқлоли давлатӣ яке аз ҳадафҳои асосии созмон ба ҳисоб меравад. дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ва дигар иштирокдорон шеъру суруд дар расси ватан, артиши миллӣ ва ҷашнҳои миллӣ пешниҳод гардонида шуд. таъкид гардид ки дар тарбияи насли худогоҳу хештаншинос ва соҳибилму босавод нақши омӯзгор бузург мебошад. дар робита ба ин омӯзгорони муассисаҳои таълимии ноҳияи варзоб бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда талош менамоянд ки дар тарбияи дурусти насли ҷавон саҳми арзанда гузоранд то онҳо дар оянда ҳамчун шахси дорои дониши баланд тарбия ёбанд ва саҳми худро дар рушди ояндаи кишвар гузоранд. интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои мамлакат 2 марти соли 2025 доир мегардад. бо мақсади мусоидат ба татбиқи ҳуқуқи интихоботии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар, аз ҷумла дар 28 давлати дунё 36 участкаи интихоботӣ таъсис дода шудааст. доир ба аҳамияти ин чора
чорабинии муҳими сиёсӣ омодагиҳо дар хориҷи мамлакат ҷиҳати баргузории интихоботи озоду шаффоф андешаи Ёқуб Ҳакимов, коршиноси Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод мегардад. таваҷҷӯҳ намоед. бо фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 4 декабри соли 2024 санаи 2 марти соли 2025 интихоботи навбатии вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Маҷлиси вакилони халқии вилояту шаҳрҳо таъин карда шудааст. интихобот падидаи муҳими ҳуқуқӣ ва сиёсист. Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ бо қабули Конститутсия дар ин қонуни асосӣ ҷиҳати амалишавии ҳуқуқи конститутсионӣ меъёрҳои мушаххасро муқаррар намуд. бахусус дар моддаи 6 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар карда шудааст ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон халқ баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ буда онро бевосита ва ё ба воситаи вакилони худ амалӣ менамояд. Минбаъд дар боби 2 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ шудани ин ҳадафи конститутсионӣ ҳуқуқи шаҳрванд ба интихоб кардан муқаррар карда шудааст. махсусан дар моддаи 27 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар карда шудааст ки ҳар шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба синни интихоботӣ расидааст ҳуқуқи дар интихобот иштирок карданро дорад. ҳуқуқи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ки берун аз ҳудуди кишвар истиқомат ва зиндагонӣ менамоянд, онҳо низ метавонанд аз ин ҳуқуқи конститутсионии худ истифода намоянд. масъалаи мазкур дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ танзим карда шудааст. мувофиқи муқаррароти қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намояндаҳои доимии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки берун аз ҳудуди кишвар қарор доранд, участкаҳои интихоботӣ таъсис дода мешавад. участкаҳои интихоботӣ берун аз ҳудуди кишвар бо пешниҳоди Вазорати корҳои хориҷӣ аз тарафи Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ таъсис дода мешавад. дар ҳоли ҳозир дар 28 давлати дунё 36 участкаи интихоботӣ таъсис дода шудааст ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд дар он овоз диҳанд. шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ки берун аз ҳудуди кишвар истиқомат менамоянд, бояд дар участкаҳои интихоботӣ бо пешниҳоди шиносномаи хориҷии умуми шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон худро дар ин участкаҳои интихоботӣ ба қайд гиранд. участкаҳои интихоботӣ кори худро аз соати 6 субҳ бо вақти маҳалли мамлакати буду бош оғоз намуда дар соати 20 анҷом меёбанд. участкаҳои интихоботӣ ки берун аз ҳудуди кишвар фаъолият мекунанд, дар дилхоҳ маврид метавонанд фаъолияти худро анҷомёфта ҳисоб кунанд, ба шарте ки интихобкунандагони дар рӯйхат буда овози худро дода бошанд. шаҳрвандони азиз, иштироки ҳар яки шумо дар интихобот муҳим ва саривақтӣ буда овози шумо нақши ҳалкунанда дорад. дар шаҳри Левакан номзадҳо ба вакилӣ ба Маҷлиси намояндагон ва маҷлисҳои вакилони халқ бо интихобкунандагон вохӯрӣ доир намуданд. дар чорабинӣ вобаста ба нишондодҳои паёми навбатии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ва амалисозии ҳадафҳои бунёдкоронаи созандаи барномаи ҳизбии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон изҳори назар карда шуд. иброз гардид ки асоси интихобот ва аҳамияту муҳимияти онро Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар намудааст. дар моддаи 6 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст дар Тоҷикистон халқ баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ буда онро бевосита ва ё ба воситаи вакилони худ амалӣ мегардонад. аз интихобкунандагон даъват ба амал оварда шуд ки дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ ки 2 марти соли равон баргузор мегардад фаъолона иштирок намоянд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 69 ҷамоати шаҳраки заҳматободи ноҳияи Восе вохӯрии номзадҳо ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Восе 39 ки аз Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва Ҳизби аграрии Тоҷикистон пешбарӣ шуданд бо интихобкунандагон баргузор гардид. зимни ин вохӯрӣ гуфта шуд ки омодагӣ ба маъракаи муҳими сиёсии интихоботӣ вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқ дар ноҳия дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. аъзои комиссияи ҳавзаи интихоботӣ оид ба интихоботи вакилони дар ҳавзаи якмандатии Восе 39 ки ба он ноҳияҳои Темурмалику Балҷувон дохил мешаванд, чорабиниҳои тарғиботиро ба роҳ монда барномаи пеш аз интихоботии номзадҳоро ба интихобкунандагон дастрас намуданд. иттилоъ дода шуд ки дар ноҳияи Восе 1 ҳавза ва 62 участкаи интихоботӣ ба
ба қайд гирифта шудааст. ҷиҳати иштироки фаъоли шаҳрвандон дар раванди интихоботи навбатии вакилон ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар шаҳри Бохтар чорабиниҳои тарғиботӣ идома доранд. Аз ҷараёни чунин чорабиниҳои тарғиботӣ хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар аз ҷониби комиссияи ҳавзавии ҳудудии якмандатаи интихоботии Бохтар 26 оид ба интихоботи вакилон ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аксияи тарғиботӣ таҳти унвони овози ту ҳалкунанда аст гузаронида шуд. дар ин чорабинӣ донишҷӯёну ҷавонон ва ихтиёриён фаъолона ширкат варзида варақаҳои иттилоотиро оид ба интихобот дар кӯчаву хиёбонҳо, бозор ва марказҳои савдову хизматрасонӣ ва дигар маконҳои ҷамъиятӣ паҳн намуданд. ҳамчунин ба воситаи насби шиору овезаҳо бо навиштаҷоти тарғибкунандаи аҳолӣ ба интихоботи дар пеш истода мошинҳои сабукрав ва махсуси идораҳои давлатӣ дар маҳаллаҳо давр зада бо садои баланд таҳти унвони овози ту ҳалкунанда аст сокинонро ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ даъват намуданд. ҳамзамон дар маконҳои серодам аз ҷумла назди бозорҳо, истгоҳҳои нақлиётӣ ва муассисаҳои таълимӣ воситаҳои тарғиботӣ аз қабили баландгӯякҳо, лавҳаҳои иттилоотӣ ва мониторҳои электронӣ истифода гардида таъкид карданд ки иштироки ҳар шаҳрванд дар интихобот на танҳо ҳуқуқ балки масъулияти шаҳрвандӣ маҳсуб меёбад. ҳамин гуна иқдомҳои тарғиботӣ то рӯзи муайян гардида дар маҳаллаҳо, муассисаҳои таълимӣ ва корхонаву ташкилотҳо идома хоҳад ёфт то ки сатҳи омодагии аҳолӣ аз раванди интихобот ва аҳамияти иштироки фаъолона дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ баланд бардошта шавад. дар ноҳияи Рашт бо мақсади дар сатҳи баланди ташкили гузарондани интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ ва маҷлисҳои вакилони халқ нақшаҳои мукаммал амалӣ гардида омодагиҳои хуб бароҳ монда шудааст. гузориши Идигулу Маҳмуд. дар ҳавза ва участкаҳои интихоботии ноҳияи Рашт оид ба интихоботи даъвати нави вакилон ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ ва вакилони маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ корҳои ташкилӣ ва тарғиботӣ дар асоси қонунгузорӣ вобаста ба интихобот ва дастури комиссияи марказии интихобот ба райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон бароҳ монда шудааст то интихобкунандагон дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ номзадҳои арзандаи худро интихоб кунанд. то ҳозира то давраи омодагии участкаҳои интихоботӣ айни замон дар участкаҳои интихоботӣ лавҳаҳои интихоботӣ гӯшаҳои интихоботӣ оид ба интихоботи вакили маҷлиси вакилони халқи ноҳия инчунин кабинаҳо қутиҳои овоздиҳӣ ҳама омода мебошанд барои баргузор кардани интихобот. дар ҳудуди ноҳия 66 участкаи интихоботӣ 40 ҳавзаи интихоботӣ оид ба интихоботи вакилони маҷлиси вакилони халқ 66 та участкаҳои интихоботӣ мавҷуд мебошанд. шумораи овоздиҳандагон 68,000 зиёда аз 68,750 нафар овоздиҳанда мавҷуд мебошанд. дар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ тамоми шароити зарурӣ фароҳам буда ба интихобкунандагон ҷиҳати иштироки фаъолу озодона дар интихобот корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шудааст то дар рӯзи интихобот ба тарафдории номзади арзанда овоз диҳанд. дар баробари ин аз тарафи намояндагони комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар коршиносон семинарҳои омӯзишӣ дар ҳудуди 14 ҷамоатҳои шаҳраку деҳот гузаронида шудааст ва ҳамаи 40 ҳавзаи интихоботӣ ва 70 участкаҳои интихоботӣ бо маводҳои иттилоотӣ ва дигар дастуру ҳуҷҷатҳои зарурӣ пурра таъмин карда шудаанд. дар ноҳияи Рашт ба интихоботи вакилони маҷлиси вакилони халқ 80 нафар аз ҷумла 40 нафар бо пешниҳоди кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт ва 40 нафари дигар тариқи худпешбарӣ ба қайд гирифта шудааст. дар ин радиф маҳалли аҳолинишин ҷойи овоздиҳӣ ва ҳайати комиссияи участкаҳои ҳавза дар 3 шумораи рӯзномаи оинаи Рашт ба нашр расида дар ҳамаи маҳалҳои овоздиҳии ноҳия дастраси интихобкунандагон намуда ҳайати комиссияи интихоботӣ корҳои ташкиливу тарғиботиро байни интихобкунандагон дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монданд. дар ҷамоати шаҳраки Навобод 2 ҳавза ва 4 участка яъне барои вакилони маҷлиси намояндагони
маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, маҷлиси вакилони халқи ноҳия ва маҷлиси вакилони маҷлиси ҷамоати шаҳрак омодагии ҳамаҷониба дида истодаанд. дар ҷамоат 3340 нафар овоздиҳанда, аз ин 348 нафар бори аввал, 8 нафар маъюбон ва 328 нафар муҳоҷиронро дар бар мегирад. омодагиҳо дар участкаҳо ва ҳавзаҳо ба пуррагӣ таъмин карда шуданд ва мардуми сарбаланди шаҳраки Навобод кӯшиш менамоянд, ки дар интихоботи дар пеш истода якдилона, софдилона ба овоздиҳии вакили арзандаи худ овоз диҳанд. дар ҳамаи участкаҳои интихоботии ҳудуди ноҳияи Рашт барои иштироки фаъолонаи интихобкунандагон дар интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ ва вакилони маҷлисҳои маҳаллӣ шароитҳои зарурӣ муҳайё буда, онҳо метавонанд дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ ба тарафдории номзади арзанда овоз диҳанд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзазода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. шарҳи мавзӯи дигар. вусъати корҳои созандагӣ дар ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштиш на дар амал, балки дар ҳисоботҳост. ҳолати харобу валангори бинои ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи мазкур нигаронкунанда боқӣ монда. барои бартараф намудани мушкилоти ҷой дошта тадбири роҳандозӣ намегардад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус омода шудааст. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имкон ба амал овард, ки дар ноҳияи дурдасту наздикӯҳии ноҳияи Деваштич бо харҷи маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва ноҳия саҳми арзишманди соҳибкорони монангу номус ва дастгирии сокинони 8 ҷамоати шаҳраку деҳот наздики 600 адад корхонаву коргоҳҳои самти саноату иқтисодиёт, муассисаҳои тиббиву маориф, варзишгоҳу толорҳои варзишӣ, биною иншооти муосири бисёрошона ва замонавӣ бо тарҳу намои диққатҷалб кунанда бунёду мавриди истифода қарор гирифта, ҳазорҳо нафар қувваи қобили меҳнат бо кори доимӣ ва маоши сазовор таъмин гарданд. ба истиқболи ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлолияти давлатии мамлакат танҳо соли 2024 дар ин ноҳияи ҳамешасабз зиёда аз 100 иншооти сатҳи мухталиф бунёду навсозии куллӣ ва мавриди истифода қарор гирифтааст. масъулини ҷамоати деҳоти ваҳдат низ тибқи нақшачорабинии ҷашнӣ дар бунёди синфхонаҳои иловагию марказҳои саломатӣ, сохтмону аз навсозии роҳҳои душворгузар, мунфашкунии роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта ва пулҳои калони нақлиётгард, чароғонсозии кӯчаҳои деҳот тавассути воситаҳои алтернативии рӯшноибахш ва инфрасохтори дигар саҳми бориз доранд. аммо идораи маъмурии ҷамоати деҳоти ваҳдат ноободу дар ин макон шароити мукаммали корӣ мавҷуд нест. намои зоҳирии бино ба талабот ҷавобгӯ набуда, як қисми дару тирезаҳо ва дохили бино шикастаю чанг бастааст. якчанд сол муқаддам дар паҳлӯи идораи маъмурии ҷамоати деҳот бинои нави маъмурӣ бунёд карда шуду ҳамон ҳам дар ҳолати ногувор қарор дорад. дар паҳлӯи бинои маъмурӣ боз як иншооти нообод бо номи мағозаи либосворӣ дар ҳолати нимтайёр қарор дорад. гирду атрофи биноҳои навбунёд пур аз ифлосиву партовҳо буда бинандаро ба ҳайрат мегузорад. дар тарафи рости даромадгоҳи идораи ҷамоати деҳоти ваҳдат боз як мағозаи молҳои талаботи ҳаррӯзаи мутааллиқ ба ҷамоати матлуботи ноҳия мавҷуд аст, ки беш аз 30 сол инҷониб қулф задаву дар ҳолати нобучавӣ қарор дорад. нақлиёти хизматӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба кормандони ҷамоати деҳот ҷудо гардида, вайрону корношоям гардида, рӯи ҳавлии ҷамоати деҳот дар ҳавои кушод зери барфу борон ва офтоб гузошта шудааст. вале ягон нафари дилсӯз ақаллан болои онро ба хотири ҳифзи маблағи аз ҳисоби давлат хароҷотшуда напӯшидааст. ҳайратовар он аст, ки раиси ҷамоати деҳот ва кормандони дигари ҷамоат ҳар рӯз аз назди бинои ноободу нақлиёти сабукрави вайрону шишаҳояш шикаста чандин маротиба мегузаранду ин камбудиҳоро нодида мегиранд. аз афташ дилсӯзӣ ба моликияти давлатӣ онҳоро заррае ба андеша водор намесозад. фирдавс умаров, мазбут бобозода, орзу маъруфов, ноҳияи Деваштич, ахбор. дар деҳаи бандари ҷамоати деҳоти қизилқалъаи ноҳияи Хуросон майдони варзишӣ бо гузашти солҳо таъмирталаб гардида, ҷойҳои нишаст дар варзишгоҳ пурра вайрону валангор шудааст. вазъи ҳузнангези майдони варзишӣ далели бетаваҷҷӯҳии масъулин ба мукаммалсозии инфрасохтори соҳаи варзиш мебошад. ин дар ҳолест, ки дар мамлакат ба рушди футбол ва ҷалби наврасон ба ин намуди варзиш таваҷҷӯҳи хос равона гардида, дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бунёд ва таъмиру навсозии майдонҳои варзишӣ вусъат доранд. таваҷҷӯҳ намоед.
майдони варзишии деҳаи бандари ҷамоати деҳоти қизилқалъаи ноҳияи хӯросон бо гузашти солҳои зиёд таъмирталаб гардида ҷойҳои нишасти ҳаводорони риштаи футбол куллан ба нестиро овардааст. тавре мушоҳида шуд масоати иншооти варзишӣ ҷавобгӯ ба меъёрҳои талаботи бозии футбол буда дар ҳолати пурра барқарорсозии он баробари баргузории чорабиниҳои васеъи варзишӣ ҳамчунин баҳри гузарондани тадбирҳои фарҳангӣ хеле мусоид аст. имрӯзҳо аз бетаваҷҷӯҳии масъулини соҳа атрофи ин майдони футбол харобазореро мемонад ки боиси нигаронии дӯстдорони риштаи бозии футбол дар ноҳия гардидааст. ба гуфтаи сокинони деҳаи бандари ноҳияи хӯросон 30 сол қабл ин майдони боҳашамати футбол бунёд ёфта қисмати иншооти ёрирасони он сохтмонаш ба таъхир монда то кунун тадбире дар ин самт андешида нашудааст. тавре зикр доштан солҳои пеш дар ин майдон чорабиниҳои калон ба мисли наврӯз ҷашни истиқлолият ва ба ин монанд чорабиниҳои сатҳи баланд гузаронида мешуд, вале имрӯз намои ин иншооти варзишӣ ҷавобгӯ ба талабот нест. стадиони мо яке аз стадионҳои хуб ҳаст, не ки ҷои шиш надорем. бачаҳомон стадионда вақти шита бозӣ мекарданд солҳои 20 сол пеш гӯё 20 сол пеш ҳаминда виши лигада бозӣ мекарданд ҳамиҷода. ҳозир нест. мо мехоҳем ки ҳамин стадион обод шавад, ҷои шиш обод шавад. дар дохили ин майдони васеъи деҳотӣ барои баргузории бозиҳои футболи хурд майдончае низ сохта шудааст ки дар натиҷаи хунукназарӣ ҳолати он низ ташвишовар аст. дохили ин майдонча пур аз хору гиёҳҳои худрӯй гашта симтурҳои атрофи он даридаву парешон гардидааст. шояд баъди пахши ин гузориш масъулини соҳа ба хулосае омада барои ҷавонони деҳоти мазкур шароити машқу тамрин ва машғул гардиданро ба риштаи футбол муҳайё намоянд. طبق اطلاع متخصصان агентии обҳавошиносии мамлакат рӯзҳои 24-26 феврал дар ҷумҳурии ҳавои номусоид пешгӯӣ шуда дар водиҳо ва ноҳияҳои кӯҳӣ борон ва барф меборад. аз ин рӯз сокинони кишварро лозим аст ки дар ин рӯзҳо эҳтиёткор бошанд. ронандагони воситаҳои нақлиёти автомобилиро зарур аст ки беомодагӣ ва нисбат ба қоидаҳои бехатарӣ ба сафар набароянд. гузориши Комрон Одиназода дар ин хусус. мувофиқи маълумоти агентии обҳавошиносии кишвар аз 24 то 26 феврали соли равон дар ҷумҳурии ҳавои номусоид ба амал омада боридани борон ва барф дар қисми зиёди водиҳо, доманакӯҳҳо пешгӯӣ карда мешавад. ҳамзамон дар ин рӯзҳо фаромадани туман низ дар баъзе минтақаҳо дар назар аст. ин рӯзҳо дар шоҳроҳҳои минтақаҳои кӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, ғарби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, шоҳроҳҳои Душанбе Чаноғ, фаромадани Тарма аз эҳтимол дур нест. рӯзона 24 феврал ва инчунин 25-26 феврал дар қисми зиёди ҷумҳурии ҳавои номусоид боридани боришот то рӯзи 25 дар қисми зиёди водиҳо, доманакӯҳҳо боридани борон пешгӯӣ карда мешавад ва шабона рӯзи 25 ба 26 гузариши борон ба барф чӣ дар водиҳо ва инчунин дар доманакӯҳҳо аз эҳтимол дур нест. дар қисматҳои кӯҳӣ ва баландкӯҳ бошад асосан барф хоҳад борид. рӯзҳои 25 ва 26 дар баъзе ноҳияҳо боридани боришоти шиддатнок пешгӯӣ карда мешавад. инчунин шиддат гирифтани шамол пешгӯӣ карда мешавад ва эҳтимол аст ки шиддатнокии шамол дар баъзе ноҳияҳо аз он ҷумла дар вилояти Суғ ва қисмати ҷанубии вилояти Хатлон то 20-25 метр дар сония вазад. дар натиҷаи боридани боришотҳои шиддатнок дар бахше аз минтақаҳои кӯҳӣ то бемарказ дар ғарби Бадахшон ва инчунин дар вилояти Суғ, дар шоҳроҳҳои вилояти Суғ тармафароӣ эҳтимолият дорад. дар натиҷаи дохил шудани ҳавои сарди намнок дар қисматҳои кӯҳӣ аз он ҷумла дар шоҳроҳҳои кӯҳӣ ва ағбаҳо туманфароӣ пешгӯӣ карда мешавад. бинобар сабаби дохилшавии ҳавои сард ва намнок дар бахше аз минтақаҳои кӯҳӣ, дар шоҳроҳҳои кӯҳӣ, дар ағбаҳо дар натиҷаи туманфароӣ дури биниш паст мегардад ва эҳтимол аст ки то 50 метр расад. инчунин дар ин минтақаҳо хавфи тармафароӣ, яхбандӣ низ аз эҳтимол дур нест.
روز 25 فوریه در قسم زیادی وادی‌ها هنوز هوا نسبتاً گرم است و احتمال است که شبانه از 2 تا 7 درجه گرم، روزانه باشد تا 10 درجه گرمی هوا پیشگویی کرده میشد. ولی روز 26 روزانه علاقه در قسم زیادی منطقه‌های وادیگی و اینچنین دامنه‌کوه حرارت هوا روزانه همگی 0.2 درجه را تشکیل خواهد داد و در قسمت‌های کوهی باشد حرارت هوا شبانه از 1 درجه خنک تا 3 درجه گرم، روزانه باشد از 2 تا 7 درجه گرم. ولی روز 26 در این منطقه ها نیز اساساً برف باریده حرارت هوا روزانه احتمالاتی از 1 تا 3 درجه خنک شدن دارد. در بانکوها باشد حرارت هوا شبانه تا 12-17 درجه خنک، روزانه باشد از 2 تا 7 درجه هوا سرد است. در شهر دوشنبه روز 25 اساساً باران میبارد، در بعضی حالت‌ها شدت میگیرد. روز 26 باشد علاقه هوا تغییر یافته، گزارش باران با برف پیشگویی کرده میشد و روزانه اساساً در شهر دوشنبه برف خواهد بارید. حرارت هوا شبانه در شهر دوشنبه روز 26 از 3 تا 5 درجه گرم، ولی روزانه باشد حرارت هوا از 0 تا 2 درجه گرمی را تشکیل خواهد داد. дар робита ба ин аз шаҳрвандон даъват ба амал оварда мешавад ки аз сафар ба минтақаҳои кӯҳӣ бидуни зарурат худдорӣ намоянд. ҳамчунин ба соҳибони воситаҳои нақлиёти автомобилӣ тавсия дода мешавад ки мошини худро бо ашёи зарурии зидди лағжиш муҷаҳҳаз карда ҳангоми истифодаи гармкунакҳо ва печҳои бухорӣ қоидаҳои бехатарии сӯхторро риоя намоянд. дар роҳҳо ҳангоми ҳаракат эҳтиёткор бошанд. комрон одиназода, баҳодур ҳасанзода, ахбор. силоҳбадастон ба минтақаи тадоянгӯи кения ҳамла карданд. дар натиҷа 20 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуд. дар ҳиндустон гармии тоқатфарсо ва хушксолӣ ба соҳаи кишоварзӣ таҳдиди ҷиддӣ мекунад. ба маълумоти обу ҳавошиносон дар ҳиндустон гармии ҳаво дар назар аст ки 1 моҳи дигар идома ёбад. хабарҳо аз хориҷи ҷумҳурӣ. дар ҷумҳурии мардумии чин олимони тиб як навъи коронавирусро пайдо намуданд. гурӯҳи олимон ҳангоми гузарондани таҳқиқот дар лабораторияи гуанчжоу ин патогенро дар куршапаракҳо пайдо намуданд. натиҷаи таҳқиқот нишон дод ки ин вирус метавонад одамонро чун вируси COVID-19 сироят намояд. ба гуфтаи мутахассисон ин вирус бештар ба роҳи нафас осебпазир аст. бо вуҷуди ин ҳам ҳоло олимон дақиқ накарданд ки вируси нав метавонад аз инсон ба инсони дигар гузарад. давоми 2 ҳафтаи охир бар асари барфбоди шадид дар минтақаҳои гуногуни ҷазираи хансуи ҷопон 20 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар бо нишонаи сармозадагӣ ба беморхона интиқол дода шуданд. дар бархе аз минтақаҳои аҳолинишин баландии барф ба 4 метр расида, ҳаракати ҳама гуна нақлиёт дар роҳҳо ба мушкилӣ сурат мегирад. ҳамчунин сардии шадид боиси камда шудани хатҳои интиқоли нерӯи барқ шуда, аҳолии чанд минтақа аз истифодаи барқ маҳрум монданд. номусоидии вазъи ҳаво бештар ба фаъолияти фурудгоҳҳо халал ворид карда, боиси қатъ гардидани парвози тайёраҳо ба чанд хатсайри дохилӣ шуд. барои тоза намудани барф аз роҳҳо кормандони хадамоти коммуналӣ фаъолият доранд. дар ҳиндустон гармии тоқатфарсо ва хушксолӣ ба хоҷагидорон зарари ҷиддӣ расондааст. аз хушксолӣ бештар минтақаҳои қисми шимолу ғарбии мамлакат ки қисми зиёди ғалла дар он ҷорӣ ёфта мешавад зарар дидаанд. бинобар маълумоти идораи обуҳавошиносии маҳаллӣ, ҳавои гарм ҳадди аққал 1 моҳи дигар идома меёбад. ин ҳолат боиси коҳиш ёфтани ҳосили умумии гандум мегардад. бояд қайд намуд ки ҳиндустон аз ҷиҳати истеҳсоли гандум дар ҷаҳон ҷойи дуюмро ишғол мекунад. илова бар ин, ин ҳолат метавонад боиси коҳиши 40% содироти ғалла гардад. ҷинояткори бо корд мусаллаҳ дар назди як бозори шаҳри мюлзуи фаронса ба гурӯҳи одамон ҳамла кард. дар пайи ҳодиса 1 нафар ба ҳалокат расида, 5 каси дигар захмӣ шуданд. кормандони мақомоти полис начандон дур аз маҳалли ҳодиса силоҳ ба дастро боздошт карданд. тафтишот муайян кард ки ҷинояткор 37 сола буда, алҷазоиртабор буда, қаблан дар рӯйхати гурӯҳҳои ифротгар шомил будааст. оид ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ кушода шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад. дар минтақаҳои қисми ҷанубии перу боришот обхезиро ба амал овард. аз офати табиӣ бештари минтақаҳои гуногуни наска зарар дидааст. обхезӣ чанд бинои истиқоматиро хароб карда, боиси бесарпаноҳ мондани сокинон гардидааст. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. ба гуфтаи мақомдорони маҳаллӣ, дар 157 минтақаи перу вобаста ба қатъ нагардидани боришоти пайдарпай ҳолати фавқулодда эълон карда шудааст. ҳамчунин туғёни об хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, роҳу пулҳои мошингардро хароб намуд ки ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба чанд минтақа ғайриимкон гардидааст. кормандони хадамоти дахлдор барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ фаъолият доранд.
силоҳбадастон ба минтақаи Тодаянгуи Кения ҳамла карданд. Дар натиҷа 20 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуданд. Тибқи маълумоти кормандони мақомоти полис, ҷинояткори мусаллаҳ дар назди дарёи Омой аз яроқ ҷониби гурӯҳи сокинон, ки ба моҳидорӣ машғул буданд, оташ кушода сипас фирор намуданд. Кормандони сохторҳои қудратӣ барои безарар гардонидани силоҳбадастон амалиёт мегузаронанд. барои барқарор намудани Лос-Анҷелеси штати Калифорния, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пас аз сӯхтори харобиовар $40 миллиард лозим аст. ин миқдори маблағро губернатори штати мазкур аз Конгресси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико талаб намуд. Ба гуфтаи ӯ $40 миллиард барои арзонсозии манзилҳои истиқоматии сокинон масраф карда мешавад. ин дар ҳолест ки миқдори маблағ барои рафъи масъала кофӣ нест, зеро тибқи иттилои коршиносон ҳаҷми хисороти сӯхтори беш аз $250 миллиард ташкил медиҳад. ёдовар мешаванд ки 7 январи соли ҷорӣ бар асари сар задани сӯхтори ҷангал дар минтақаҳои гуногуни штати Калифорния 29 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 18 000 бинои истиқоматӣ хароб гардида буданд. дар минтақаҳои назди соҳилии Панама киштии гурезагон ғарқ шуд, ки боиси марги як кӯдаки 8 сола гардид. Ба кормандони хадамоти дахлдор муяссар гардид, ки 20 каси дигарро наҷот диҳанд. мувофиқи маълумоти хадамоти марбута, гурезагон шаҳрвандони Венесуэла, Колумбия, Эквадор ва Гаити мебошанд. онҳо мехостанд тавассути роҳи оби вориди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шаванд. тибқи иттилои пешакӣ, киштии гурезагон дар натиҷаи ба амал омадани тӯфон ғарқ шудааст. бо ибтикори маркази таҳсилот ва инноватсияи китобдории китобхонаи миллии мизи мудаввар дар мавзӯи китобхонаҳо дар шароити ҷаҳонишавии технологияи муосир доир гардид. дар чорабинӣ таъкид шуд, ки дар шароити феълӣ ки ҳама гуна иттилоъ мавқеи хосро дорост, мутахассисони соҳаҳои гуногунро зарур аст, ки аз истифодаи дурусти техникаву технологияи рақамӣ бархурдор бошанд. технологияи муосир имкон медиҳад, ки коркарди босифати иттилоъ бо суръати баланд анҷом ёфта, ба ин васила муштариён ба маълумоти лозима дар муддати кӯтоҳ даст ёбанд. дар чорабини мутахассисон доир ба паҳлӯҳои гуногуни масъалаи китобхонаҳо дар шароити ҷаҳонишавӣ ва рушди технологияи рақамӣ маъруза намуданд. дар ноҳияи рӯдакӣ дурнамои кишти баҳорӣ дар сатҳи 30% иҷро шудааст. кишоварзон азм доранд, ки бо истифодаи муфид аз техникаи мошинолоти муосир корҳои саҳроиро вусъат бахшида, барои гирифтани ҳосили баланд дар соли 2025 замина гузорӣ намоянд. Наврӯзшоҳи Азизулло ва Баҳодури Қурбон гузориш медиҳанд. имсол бори аввал ба таври таҷрибавӣ дар ноҳияи рӯдакӣ кишти пахта зери плёнка гузаронида мешавад. барои ноил шудан ба ин ҳадаф имкониятҳои техникӣ ба талабот мутобиқ гардонида шудааст. бо назардошти он ки таъсири тағйирёбии иқлим дар соли 2024 ва таъсири он ба соҳаи пахтакорӣ эҳсос гардид ва имсол дар асоси дастури супориши ҳукумати мамлакат тасмим гирифта шуд. дар ноҳияи рӯдакӣ низ тибқи дурнамо гузарондани кишти пахта дар масоҳати 350 гектар ва аз он ҷумла гузарондани кишти зери плёнка 70 гектар дар назар доштааст, ки албатта ин дар ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ истифодаи техникаи зери плёнкагӣ, яъне бори аввал аст. ҳадафҳои нав дар ноҳияи рӯдакӣ зимни намоиши техникаи мошинолоти кишоварзӣ муаррифӣ карда шуд. ҳоло тавассути 487 техникаи мошинолоти кишоварзӣ, шудгор ва кишти баҳорӣ ҷараён дорад. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ ва вазорати кишоварзӣ татбиқи имтиёзҳои пешниҳодкардаи ҳукумати кишвар ва беҳшавии имкониятҳои техникиро барои саривақт дар муҳлати пешбинишудаи агротехникӣ ба иҷро расонидани корҳои саҳроӣ ва баланд бардоштани самаранокии замин муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуд. соли гузашта дар ноҳияи рӯдакӣ 70 адад техникаи нав ворид шуд. ҳозир дар ноҳия кор карда истодаанд. барои кишти тирамоҳӣ 70 гектар ғалатдонагиҳо кишт карда шуд дар хоҷагӣ. акун техникаро омода кардем барои кишти баҳорӣ. ҳамин рӯз ё фардо кишти картошкаи барвақтиро шурӯъ мекунем, баъдан меравад тайёрӣ барои кишти макайдон, лаблабу хӯроки чорво, баъд сабзавоту пахта. дар ноҳияи рӯдакӣ дар майдони 11187 гектар гузарондани кишти баҳорӣ ба нақша гирифта шудааст. ба ҳолати 20 феврал дар майдони 3307 гектар кишт гузаронида шудааст, ки 30% иҷрои дурнаморо ташкил медиҳад. дурнамои шудгори баҳорӣ бошад 77% иҷро шудааст. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки дар сатҳи хуб идома ёфтани корҳои саҳроӣ аз омодакунӣ ва истифодаи ба мавриди техникаи муосири соҳа вобастагӣ дорад. киштикори баҳорӣ оғоз гардид, яъне
кишти картошка барвақти инчунин кишти зироатҳои равғанде дар баробари ин дар зери плёнка караму сабзавотҳое ки мисол дар зери плёнка парвариш карда мешаванд кишту кор шуда истодааст. Ана вобаста ба тайёр намудани майдонҳои кишти пахта айни замон шудгори гӯем заминҳо бо маром рафта истодааст ки ҳамагӣ то ба ҳамин рӯз зиёда аз 500 гектар замин барои кишти пахта омода шуд. техникаи мавҷуда барои иҷрои корҳои саҳроӣ дар ноҳияи рӯдакӣ омода карда шудааст ва меҳнаткашон мақсад гирифтанд ки тавассути истифодаи ба маврид аз имкониятҳо корҳои саҳроиро дар рӯзҳои мусоид дар муҳлати муайяншудаи агротехникӣ ба иҷро расонанд. Зеро истифодаи техникаву таҷрибаи тибқи таъинот пешбинӣ шуда ва риояи муҳлати кишт заминагузори асосӣ барои гирифтани ҳосили дилхоҳ ва баланд бардоштани самаранокии замин ба ҳисоб меравад. истифодаи оқилонаву самараноки ҳар қитъа замин кафили фаровонҳосилӣ ва нишондодҳои назаррас аст. Истифода аз техникаву механизмҳои зарурӣ дар раванди кишт ва иҷрои қоидаҳои дурусти агротехникӣ муҳим буда. Сари вақт амалӣ намудани ин тадбирҳо аз кишоварзон тақозо мегардад. тафсилоти бештар дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. бо мақсади самараноку оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замини корам ва баландбардоштани масъулнокии зироат, хоҷагиҳои ёрирасони агентии таъминоти амволи махсусӣ назди ҳукумати ҷумҳурӣ ба воситаи техникаҳои тасмачарх аввалан шудгори босифати заминро мувофиқи меъёри муайян гардида ба роҳ монда, сипас бо маслиҳати мутахассисони корозмуда кишти зироати заруриро оғоз менамоянд. дар мавзеи баҳористон аллакай баҳор ҳукмфармоӣ мекунад ва дар ин айёми кишту кор кормандони агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурӣ дар 50 гектар замини корами лалмӣ кишти баҳории нахуди маҳаллӣ ва зағеро ба роҳ монда истодаанд ки бо риояи агротехникаи парвариш метавонанд аз ин намуди зироат ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. дар заминҳои корами лалмии хоҷагии ёрирасони ҳисор нахуди сабз ва ҷаву гандум панҷа задаву дар заминҳои боқимонда хоҷагидорон ба хотири гирифтани ҳосили фаровон баъди шудгори босифат кишти баҳории зироатҳои техникиро ба роҳ мемонанд. дар хоҷагии ёрирасони зотпарвари назди агентӣ айни ҳол 850 гектар заминҳои корам мебошад. аз он ҷумла 550 гектараш замини корами лалмӣ, 300 гектари он заминҳои корами убӣ мебошад. дар заминҳои мавзеи баҳористон 500 гектар замини лалмӣ буда, аз ин 420 гектарша ғаладона коридем тирамоҳӣ, дар 50 гектараш нахути сабз коридем. айни ҳол бошад нахути маҳаллӣ 15 гектараш да 15 гектари дигар зағери маҳаллӣ корида мешавад. бо истифода аз ин техникаҳои пуриқтидор кишоварзон метавонанд барои гирифтани ҳосили дилхоҳу баланд бардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ заминаи воқеӣ гузоранд. با مقصد برداشتن حاصل بلند کشت زراعت‌ها ما در کشت تیرمایی و بهاری با استفاده از تراکتورهای تسمه‌چرخ شدگاه در چقدر 35 سانتی متر گذراندیم. در زمین‌های کرم للمی ما کشت بهاری نخود را گذرانده استفاده که تسمه‌چرخ شدگاه کرده با مقصد ذخیره کردن نمیگری و در آینده بهتر کردن استراکچرهای خوب سال جاری در زمین‌های آگنتی هم در زمین‌های کرم آبی و للمی در میدان زیاده 700 گکتار کشت زراعت‌های غله‌دانگی، 100 گکتار نخودکارهای سبز و در میدان زیاده از 5 گکتار کشت زراعت‌های تکنیکی گذرانده شده است و ادامه دارد. кишти тирамоҳии ғалладонагиҳо дар хоҷагиҳои ёрирасони агентии таъминоти амволи махсусӣ назди ҳукумати ҷумҳурӣ нашъу намои хуб дорад. умуман майдони умумии заминҳои корами ин ниҳод 4011 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин 3306 гектараш заминҳои корами обӣ ва 745 гектараш заминҳои корами лалмиро дар бар мегирад.
хоҷагиҳои ёрирасони ин ниҳоди калидӣ бо истифодаи тухмиҳои босифату риояи дурусти агротехникаи парвариш аз кишти ҳама гуна зироат хоҳ сабзавоту полезӣ самараи хуби иқтисодӣ ба даст оварда дар таъмини қисмҳои низомӣ бо маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ саҳм мегузоранд. зеро дар вазъи имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста ба имкону захираҳои дар ихтиёр дошта бояд ҳар як хоҷагидор аз замини дар ихтиёр доштааш оқилона истифода бурда дар фаровонии маводи ғизоӣ талош намояд. кишоварзону боғпарварони ноҳияи Фархор маъракаи кишту кори баҳорӣ ва бунёду барқарорсозии боғотро вусъат бахшиданд. дар ин баробар ба масъалаи парвариши ниҳолони ҳамеша сабзу сояфкан таваҷҷӯҳи хос равона намуданд. гузориши Анвар Шосаид Ализода. таъмини амнияти озуқавории мамлакат ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, дар натиҷаи истифодаи самараноки заминҳои корам, кишту парвариши навъҳои гуногуни зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла сабзавоткорӣ, боғдорӣ, чорвопарварӣ ва паррандапарварӣ, риояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ, кишти такрорӣ ва гирифтани зиёда дусе ҳосил метавон баҳри расидан ба ҳадафи мазкур ноил шуд. хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор воқеъ дар мавзӯи баҳористони ҷамоати деҳоти Зафари ноҳияи Фархор яке аз хоҷагиҳои намунавӣ дар ноҳия маҳсуб ёфта, заҳматкашони он дар заминҳои ихтиёрии худ боғ бунёд намуда, ҳамзамон дигар зироатҳои кишоварзиро низ кишту парвариш менамоянд. хоҷагӣ аз соли 2004 таъсис ёфта дорои 100 гектар замин мебошад, ки дар 25 гектари он боғи писта бунёд карда шуда, дар боқимонда заминҳо гандум, зағир ва дигар навъҳои зироатҳои кишоварзӣ кишт карда мешаванд. хоҷагидорон самараи натиҷаи меҳнати аҳлонаашонро ҳамасола хуб арзёбӣ менамоянд. ин аст ки масъулони хоҷагӣ боз дар майдони 5 гектари дигар боғи писта бунёд карданиянд ва ҳоло бошад корҳо дар ин самт оғоз гардидааст. боғоти бунёдгарида бо усули қатрагӣ обёрӣ карда шуда заҳматкашон мекӯшанд то аз истеҳсоли ин нав маҳсулот манфиати иқтисодӣ ба даст оранд ва дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳмгузор бошанд. кишоварзони хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор дар мавсими имсола ба кишти зағир шурӯъ намуданд. тавре иттилоъ дода шуд, таҷрибаи хоҷагидорон ба кишту парвариши ин ва дигар навъҳои зироатҳои кишоварзӣ беш буда, умед аст ки ба натиҷаҳои назарраси меҳнатӣ шарафёб мегарданд. кишоварзони ноҳияи Фархор ба самти боғотокпарварӣ ҳамчун манбаи сердаромад низ майли беандоза доранд, ки ҳамасола майдони боғро васеъ менамоянд. бунёди боғу токзорҳо аз ҷониби аҳли заҳмати ноҳия ҷиҳати беҳтару хубтар гардидани сатҳи некӯҳавории мардум ва мӯътадил нигоҳ доштани нархи меваҳои тару тоза дар мамлакат заминаи мустаҳкам мегузорад. дар мавсими имсола чанде аз боғҳои кӯҳна аз ҷониби боғпарварон барқарор гардида истодаанд. аз сабаби боду ҳаво буд ки дарахтон қоқ шиданд, мо аз нав ниҳолшунонӣ кардем. дар инҷо ҳамаи намуди меваҳо ҳаст, аз он ҷумла слива, хирмо, олуча, шафтолу. боғпарварӣ аз соҳаҳои даромаднок буда ба хоҷагӣ фоидаи калон меорад. ҳар сол боғҳо даромади нағз меорад. дар мавсими меваҳоро ғун доштан 10-15 нафар дар ин ҷо кор мекунанд. барои сабзу хуррам нигоҳ доштани маркази ноҳия назди ташкилоту муассисаҳо ва дар маҷмӯъ ҳифзи табиати зебои ин диёр дар назди хоҷагии деҳқонии Аҳмадҷон дар майдони 1 гектар замин парваришгоҳи ниҳолони ҳамешасабзу сояафкан ташкил карда шудааст, ки айн ниҳол зиёда аз 10,000 бех ниҳол шинонида шудааст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва таҳияи лоиҳаҳои гуногун имсол дар ноҳияи Фархор аз ҳисоби хоҷагии деҳқонӣ 1 гектар замин ба иҷора гирифта шуда, дар он барои хуррамгардонӣ ва солимгардонии муҳити зист парвариши ниҳолҳо ба роҳ монда шудааст, ки айни замон 11,000 бех ниҳолҳои гуногун аз қабили сосна, марҷивелник, павлония, синҷит барои солҳои оянда барои шинондан тайёр карда шудааст. барои нигоҳубин кардани ниҳолҳо ҳамаи тадбирҳое ки зарур аст дида баромада мешавад. дар ин боғ қариб ҳама навъҳои ниҳолони мевадиҳанда шинонида шуда ҳамасола самараи хуб ба бор меоранд, ки сабаби истеъмолии сокинон таъмин ва буҷаи хоҷагӣ ғанӣ мегардад. аз соли 2017 ҳамин боға дар 5 гектар таъсис додем. 1700 дона зардолу дорем, зардолуи нави пешпазак, 400 бодом дорем, 300 олича олболу дорем, 100 дона шафтолу дорем. ҳамин соли гузашта ба миқдори 7000 сомон фурӯхтем. мақсад дарахтҳо ҳамин сол ба воя расиданд. нигоҳубиншон мекунем, мақсад вехӯршона наро мекунем, побел мекунем, ба инош дар юнушқа киш кардаем. бо дар оянда мақсад дорем ки дору шумутем
با غذا تامینشان کنیم. کشاورزان ناحیه فرخار با جانبداری از هدایت‌های راهنماساز پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وابسته به رشد ساحه کشاورزی تمام چراها را می‌اندیشند. از جمله با مسئله‌های استفاده ثمرناک آب و زمین، رعایت اگرتکنیکی پرورش زراعت‌ها، جمع‌آوری به تلف حاصل و گذرانیدن کشت تکراری دقت مخصوص ظاهر می‌نمایند. با مقصد تامین هرچه خوبتر امنیت عضوقواری، زمین‌های حاصلده خواجگی‌های دهقانی پرثمر استفاده می‌شوند. انور سیدعلیزاده، سیحامید شریف، ناحیه فرخار، اخبار. дар шаҳри Истаравшан доир ба масъалаҳои рушди минбаъдаи соҳаи кишоварзӣ ва кишту парвариши картошка, инчунин амалисозии барномаи давлатии кабудизоркунӣ барои давраи то соли 2040 ҳамоиш баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед. шаҳри Истаравшан минтақаи агросаноатӣ ба ҳисоб рафта дар баробари рушди соҳаи саноат ҳамчунин дар самти кишоварзӣ ва боғу токпарварӣ низ мавқеи назаррас дорад. боиси зикр аст ки саҳми кишоварзони шаҳри Истаравшан дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат бештар буда ҳамасола майдони кишти картошка, ғаллаю лӯбиёдонагиҳо, сабзавоту меваҷот ва боғу токпарварӣ аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ва аз гардиши кишоварзӣ баромада васеъ гардида ба фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ заминаи боэътимод мегузорад. зеро таъмини бехатари амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат ба шумор рафта аз ҳар як сокини ватани дар роҳи рушд қарор дошта тақозо менамояд ки дар ин самт саҳмгузор бошанд. васеъ намудани майдони кишти зироатҳо, рушди соҳаи чорводорӣ, таъмини аҳолӣ бо гӯшти хушсифати чорвою парранда, табдил додани мамлакат ба кишвари сабз бояд дар маркази таваҷҷӯҳи ҳар як ашхоси ватандӯст бошад. бо ин мақсад дар асоси дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баён доштанд, мутахассисони соҳаи кишоварзӣ таҳти сарварии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода ба шаҳри Истаравшан ташриф оварданд. ҳайати гурӯҳи кории ҳукумати кишвар аз масъулини вазорати кишоварзӣ, кумитаҳои ҳифзи муҳити зист, бехатарии озуқаворӣ, идораи замин ва геодезӣ, агентии хоҷагии ҷангал, академияи илмҳои кишоварзӣ ва дигар меҳмонон иборат буд. аъзои гурӯҳи кории ҳукумат нахуст дар маҷмаи таърихию меъмории қалъаи Муғ беш аз 1000 бех ниҳолони ҳамешасабзи ороишӣ шинониданд. таъкид гардид ки дар шаҳри Истаравшан тибқи нақша дар соли равон беш аз 38 000 бех ниҳолони мевадиҳанда ороишӣ ва ҳамешасабз шинонида дар амалисозии барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 саҳми муносиб гузошта мешавад. дар идома ҳайати гурӯҳи кории ҳукумати мамлакат аз захираи картошка ва рушди соҳаи чорвопарварӣ, хоҷагии деҳқонии ҳоҷӣ Саидмуроди, ҷамоати деҳоти Чорбоғ дидан намуданд. захираи картошка дар хоҷагии мазкур беш аз 25 тоннаро ташкил дода, ҳамасола дар майдони 5 гектар замин кишти картошка гузаронида мешавад. хоҷагидорон ният доранд ки бо истифода аз заминҳои бекорхобида майдони кишти картошкаро зиёд гардонида талаботи аҳолии мамлакатро қонеъ созанд. чорвопарварӣ низ яке аз соҳаҳои сердаромад маҳсуб меёбад. бо ин ният сардори хоҷагии деҳқонӣ дар манзили истиқоматиаш ба чорвопарварӣ низ машғул гардида 30 сар чорвои калони шохдор парвариш намуда сокинони шаҳру деҳотро бо гӯшт ва маҳсулоти ширӣ таъмин менамояд. сипас дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан машварати кории муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. зимни машварат бо раисони ҷамоатҳои деҳот, масъулину мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва идораи замин, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт ки дар шароити кунунии ҷаҳон моро зарур аст ки ҳар як ваҷаб заминро самаранок истифода бурда дар як мавсим то 3-4 маротиба ҳосил рӯёнданро сармашқи фаъолият қарор додан зарур аст. дар ин росто иҷрои саривақтӣ ва босифати дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди соҳаи кишоварзӣ муҳим арзёбӣ гардида ҷиҳати таҳлили ҷиддӣ, иҷрои ҳатмии барномаҳои соҳавӣ ва риояи структураи кишт тавсияҳо дода шуд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Истаравшан, ахбор. дар шаҳри Панҷакен вобаста ба тарғиби хизмати ҳарбӣ ва муаррифии имконоту шароити хизмат дар қисмҳои низомии мамлакат чорабиниҳои ташвиқоти роҳандозӣ гардидааст. таваҷҷӯҳ намоед. хизмат ба ватан ин ҳимояи марзу бӯми аҷдодӣ, таъмини сулҳу субот ва амнияти ҷомеа барои зиндагии орому осудаи наслҳои оянда ба ҳисоб меравад. бинобар ин хизмати ҷавонон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мактаби ҳаёт, дарси ҷавонмардиву ҷасорат аст. чунин мафҳумҳоро ҷавонони далеру ҷасур ва ватанпарасту хештаншиноси шаҳри Панҷакен дарк намуда, имрӯзҳо дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар софдилонаву содиқона хизмат намуда истоданд. илова бар ин дар шаҳри Панҷакен бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон аз ҷониб
جانب مقامات‌های مربوطه پیوسته چاره‌بینی‌های مقصدناک گذرانده می‌شود. چنین یک واخوری با اشتراک نمایندگان کمیسیای دعوت حربی و دیگر فعالان گذرانده شد. گفته شد که طبق طلبات ماده 43 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان حفظ وطن، حمایت منفعت‌های دولت، تحکیم استقلالیت، امنیت و اقتدار مدافعی آن وظیفه مقدس هر شهروند است. چنانچه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در برآمدهای خود تاکید می‌نمایند وطن دوستی و امنیت ملی اساس سیاست دولت ما میباشد. همچنین قید گردید که دعوت به خدمت حربی مطابق قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهدهداری عمومی حربی و خدمت حربی و در اساس فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان 2 مرتبه در یک سال برگزار میگردد و طبق قانون مذکور به خدمت حربی شهروندان جنسشان مردی از 18 تا 27 ساله دعوت کرده میشوند. اطلاع داده شد که با برای ماندن کارهای تشویقاتی و ترغیباتی و به این وسیله بیدار نمودن حس وطن دوستی در نهاد جوانان امکان داد تا در دعوت تیرماهی شهر پنجکن در روز اول دعوت نقشه پیش بینی گردیده را اجرا نموده در دعوت نواتی باشد. تا امروز علاقه جوانان زیاد شهر پنجکن با میل زیاد و افتخار وطنداری به کمیسریات حربی مراجعه نموده برای شامل گردیدن به صف‌های قواهای مسلح کشور عریضه‌های خود را پیشنهاد نمودند. ضمن شنیدن گزارش مسئولین عاید به رفت آمادگی به دعوت بهاری جوانان به خدمت حربی، توجه اعضایان کمیسیای دعوت و حاضرین به توسعه کارهای ترغیباتی با جوانان سن دعوتی و والدان آنها، سهمگذاری فعالان به این معرکه مهم دولتی، به حسابگیری صحیح ذخیره‌های دعوتی و دیگر تدبیرهای تشکیلی در این سمت جلب کرده وظیفه‌های همه نهادهای وابسته به این معرکه مهم سیاسی و دولتی جهت اجرای طلبات فرمان پرزیدنت مملکت معین و مشخص کرده شد. همچنین با مقصد سهمگذاری در معرکه مهم سیاسی دعوت بهاری جوانان به خدمت حربی مجلس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکن برگزار گردید. در چاره‌بینی قید گردید که سابقه‌داران جنگ و مهنت که سالهای زیاد در نهادهای گوناگون خواجگی خلق کشور کار نمودند با تجربه‌های زیادی اندوخته خود می‌توانند در کارهای جمعیتی پیشرفت باشند. همچنین در ادامه چاره‌بینی از سابقه‌داران جنگ و مهنت دعوت به عمل آورده شد تا با استفاده از تجربه‌های خود در قطار دیگر نهادهای جامعه کارهای فرماندهی را از روی قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهدهداری عمومی حربی و خدمت حربی و اینچنین قانون جمهوری تاجیکستان درباره تربیت وطندوستی شهروندان بیشتر نمایند. می‌توان گفت که تطبیق چاره‌بینی‌های گوناگون دعوتی در نهاد جوانان حس وطندوستی را بیدار کرده است که این عامل می‌تواند در بلند برداشتن اقتدار مدافعی و حفظ صادقانه مرز و بوم کشور مساعدت نماید. دلیری بازار، فرهادی رحمت، شهر پنجکن، اخبار. رشد ورزش سنتی گوشتین ملی، گوشتینگیری و عمومیت آن نه تنها در داخل مملکت بلکه در سراسر جهان با برگزاری مسابقه‌های عاید به گوشتینگیری محبوبیت این نمود ورزش ملی ما افزون گردیده شده است. در ناحیه یوون با اشتراک 500 ورزشکار و 40,000 تماشابین مسابقه پرشکوه گوشتینگیری راه اندازی شد. شرح بیشتر در گزارش رحمتشاه یابید. солҳои охир давлат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рушд ва оммавияти варзишҳои миллӣ диққати ҷиддӣ зоҳир мекунанд. дар доираи силсила чорабиниҳои фарҳангии варзишӣ дар заминаи ҷаҳонӣ гаштани гӯштии миллӣ гӯштингирӣ бахшида ба омади баҳори нозанин дар бисёр шаҳру ноҳияи мамлакат чорабиниҳои фарҳангии варзишӣ идома доранд. аз ҷумла дар ҷамоати деҳоти обшорони ноҳияи ёвони вилояти хатлон бо дастгирии соҳибкорон ва ҷавонони деҳаи анористон мусобиқаи бошкӯҳи гӯштини миллӣ гӯштингирӣ бошкӯҳ шоҳомати хоса баргузор гардида ба як ҷашни воқеии варзиш табдил ёфт. дар мусобиқа паҳлавонон аз ҷумҳурии ӯзбекистон, вилояти мухтори кӯстони бадахшон, суғ, шаҳру ноҳияи тобиаи марказ, водии рашт, шаҳри душанбе, соҳибони майдон аз ноҳияи ёвон ва дигар шаҳру ноҳияи вилояти хатлон ки беш аз 500 нафар паҳлавононро дар бар мегирифт дар ҳузури беш аз 40,000 мухлисон бо ҳам зӯрозмоӣ намуда баҳри ҳавасмандгардонии ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонда шуданд. дар асоси дастури супоришҳои президенти мамлакат гӯштини миллии аҷдодимон ҷаҳонӣ шид. ба ин мақсад мо ташаббуси ҷавонони деҳаи омекира ва халқи омекира дастгирӣ карда якҷоя бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон дар деҳамон маъракаи гӯштини миллӣ ташкил кардем. гӯштини миллӣ дар айни ҳол ҷаҳонӣ шид. ин анъанаҳои халқи тоҷик аст. гӯштини миллӣ ин моли халқи тоҷикай. қаҳрамонои олимпӣ мана саидмемун раҳимов дар ҳамин майдонҳои деҳаҳо ба воя расид. тимур раҳимов аввал дар ҳама майдонҳое ки дар гӯштини миллӣ мешид ҳаминҷа ба воя расида мана имрӯз дар олимпиадаи ҷаҳонӣ масалан ҷои арзандара гирифт
با پرچم دولت تاجیکستان برداشت. در مراسم افتتاحی چهاربینی مسئولین کمیته کار با جوانان ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ریاست کار با جوانان ورزشی ولایت ختلان به سخن برآمده از دستاوردهای سال سپری گردیده در سمت ورزش یادآور شدند که با مقصد عملی نمودنی دستور سپارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امالی رحمان در سمت گسترش نمودن ورزش‌های ملی در دوام 3 سال اخیر جدول گذراندن مسابقه‌های ورزشی در بین اهالی جمهوری از روی روش از ده به ده و محل به محل تهیه و عملی کرده شد. در دوران صاحب استقلال تاجیکستان با راهبری و دستگیری دائمی سرور دولت محترم امامی رحمان نمودهای بازی‌های ملی ورزشی بخصوص گشتین ملی احیا گردیده پیوسته رشد می‌کند. همین طریق در تاریخ ورزش کشور باز یک واقعه مهم تاریخی و دستاورد ورزشی به عمل آمد. گشتین ملی گشتینگیری مقامی بین المللی گرفت. خاطررسان می‌نماییم که با مقصد مساعدت نمودن به ادامه گشتین ملی گشتینگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در یک جایگی با کمیته کار با جوانان و ورزش فدراسیون ملی گشتینگیری تاجیکستان به نقشه گرفته شده است که چمپیونات جهان و آسیا اوید به گشتین ملی گشتینگیری با اشتراک پهلوانان کشورهای خارج این میتواند به رشد فعالتر این نمود ورزش مساعدت نماید. گشتین ملی تاجیکی یک از نمودهای معمولی ورزش در بین مردم تاجیک به شمار رفته تاریخ چندین هزار ساله دارد. هرچند که مسابقه با نخست رقابت‌ها به واخوری 2 نفر سابقه‌دار ورزش آغاز گردیده باشد هم اما نورسان و جوانان و پهلوانان نامدار کشور با هنر والای خود خاطری هزاران مخلصان را شاد نمودند. مسابقه گشتین ملی گشتینگیری در دهه انارستان جماعت دهات آبشاران ناحیه یاوان ولایت ختلان به یک جشن واقعی ورزش تبدیل یافته. به همه غالبان از طرف سرپرستان و کمیته تدارکات سپاسنامه و دیگر تحفه‌های مولوی تقدیم گردید. این چهاربینی با مقصد دوستی و رفاقت میان ورزشگران، تکمیل تجربه، رشد ورزش‌های سنتی، دریافت استعدادهای نو و تربیت نسل جوان و نورس در رویه خودشناسی و خودآگاهی، تحکیم طرز حیات سالم و هوسمندگردانی ورزشگران گذرانده شد. بینندگان گرامی، برنامه‌های دیگری تلویزیونی تاجیکستان ادامه دارند. خیر سلامت باشید. салом бинандагони гироми шуморо бо вазъи боду ҳавои мамлакат барои пагоҳ 25 феврали соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар ғарби вилоят борон ва барф дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона 5 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона 12-17 дараҷа хунук, рӯзона бошад аз 5 дараҷа хунук то 4 дараҷа хунук мешавад. дар вилояти хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда борон ва барф дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона то 7-12 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона то 5 дараҷа хунук, рӯзона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда борон ва барф дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм, рӯзона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа хунук, рӯзона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борон ва барф дар назар буда дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 4-9 дараҷа хунук, рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри душанбе ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда борон дар назар аст. ҳарорати ҳаво шабона 10 дараҷа гарм, рӯзона 15-17 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таби хушу болидаро таманно дорем. хайр саломат бошед.